ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. топови ҷангори вазни миёна UFC Карлос Пратес рақиби худ Ҷек Делла Маддаленаро нокаут карданд ва бо чемпион ҷангидан мехоҳад. биёед суханҳои ӯро гӯш мекунем. ма Ҷек Делла Маддаленаро ба нокаут равон мекунам. ма ба бисёри одамон писандам ва мухлисони зиёд дорам ва вақте ки ма Ҷекро нокаут мекунам, пас ин дуюм нокаути ман зидди чемпионҳои пешина мешавад, Леон Эдвардс ва Ҷек Делла Маддалена. баъди чунин ғалаба ҳама мехоҳанд ки ма барои камарбанд ҷангам, ки боз ин чизро аз ман дида зиёдтар арзанда аст, гуфтааст Пратес. хотиррасон мекунем ки муҳориба байни Карлос Пратес ва Ҷек Делла Маддалена рӯзи 3 май дар турнири UFC Fight Night ба нақша гирифта шудааст ва муҳорибаи асосии ин турнир хоҳад шуд. ҳама намуд дорӯҳои гиёҳӣ бо сифати баланд, нархҳои дастрас ва дастафка ба ҳама шаҳрҳо аз ширкати шифофармо, дорӯҳои гиёҳӣ барои хароб ва фарбеҳшавӣ, барои қавӣ кардани саломатӣ, витаминҳо ва шампунҳои гиёҳӣ, ҳамчунин ҳиҷомаи бепул барои муштариён ва боз асали бениҳоят фоидаовар паҳлавон, ки гардиши хун ва тестостерони шуморо хуб мекунад, хунукзадагиҳои баданро бартараф мекунад. барои маълумоти бештар ё ин ки заказ кардани дорӯҳои ширкати шифофармо ба номерҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед. ширкати шифофармо дар хизмати шумо. топови ҷангори бебохти вазни ним сабук Лерон Мёрфи муҳориба зидди Мавсар Евлоевро аз муҳорибаи унвонӣ дида душвортар мешуморад. баъди охирон ғалабаи худ ман фикр кардам ки барои камарбанд меҷангам ва рости гап ман фикр мекунам ки муҳориба зидди Евлоев аз муҳорибаи унвонӣ дида душвортар аст ва ба ман дар ин муҳориба ба монанди муҳорибаи унвонӣ пул намедиҳанд. маро муҳорибаи вазнин интизор аст ва ин муҳорибаи чемпионӣ нест. лекин агар ки рӯзҳои истироҳатӣ меомадагӣ ман Мавсар Евлоевро шикаст диҳам, пас дар ягон кас шубҳа намемонад ки ман бояд барои камарбанд ҷангам, гуфтааст Мёрфи. ногуфта намонад ки муҳориба байни Лерон Мёрфи ва Мавсар Евлоев аллакай шаби 21 ба 22 март дар турнири UFC Лондон баргузор мегардад ва муҳорибаи асосии ин турнир хоҳад шуд ва бо эҳтимоли калон ғолиби ин муҳориба рақиби навбатии чемпион Александр Волкановский мешавад. ба фикри шумо дӯстон кадоме аз онҳо пирӯз шуда метавонад? метавонед фикрҳои худро нависед. легендаи вазни сабуки UFC Дастин Порие эълон карда гуфт ки рӯзи муҳориба Ислам Махачев аз ӯ дида 7-8 килограмм вазнинтар буд ва Махачев ба Дастин ҷавоб дод. биёед оғоз мекунем аз суханҳои Дастин. ислам хеле калон аст. ман чанд рӯз пеш офиси UFC ба назди Хантер Кембел рафта будам ва онҳо маълумотҳои ҷангуваронро доранд ки рӯзи муҳориба кӣ чанд кило вазн дошт. онҳо ин чизро нишон намедиҳанд, лекин ин маълумотро нигоҳ медоранд. мо оиди муҳориба зидди Ислам суҳбат кардем ва ӯ вазни Исламро ба ман гуфт ва ин чиз ҳайратовар аст. рӯзи муҳориба зидди ман вазни Ислам 86-87 килограмм буд. вазни ман бошад 79 килограмм буд. ман дар октагон ба ӯ назар кардам ва рагҳони китфунаш сахт намоён буданд ва ма ба худ гуфтам ки оҳо, ӯ хеле калон аст. вақте ки ӯ туро ба усул мегирад, гардиши хун дарҳол ман мешавад. одатан ту ҳис мекунӣ ки оҳиста оҳиста ҳушат рафта истодааст. дар ҷанг зидди Ислам бошад ҳамаи кор зуд рух медиҳад. ҳамин ки ӯ маро ба усул гирифт, ҳуши ман рафт. фикр мекунам ки Ренато Майкано низ ҳамин чизро ҳис кард вақте ки зидди Ислам ҷангида бой дод, гуфтааст Порие. ва дӯстон, Ислам Махачев бошад ин суханҳои Пориеро тухмат ҳисобид ва дар телеграм-канали худ навишт ки аз ҳама зиёд 80 килограмм. ягон вақт аз ин зиёд вазн надоштам, навиштааст Махачев. хотиррасон мекунем ки Ислам Махачев соли 2024 дар турнири UFC 302 Дастин Пориеро дар панҷум раунд бо тариқи усул шикаст дода буд. чемпиони пешинаи вазни миёна UFC Билол Мухаммад ва чемпиони муваққатии пешинаи вазни миёна Ковингтон дар муҳорибаи Ҳамзат Чимаев зидди Шон Стрикланд прогнозҳои худро доданд. Билол Мухаммад: ҳамзат коре ки бо Дрикус кард ҳамон корро бо Шон мекунад, лекин ин дафъа Стрикландро дар сеюм раунд фавран шикаст медиҳад. Колби Ковингтон: Стрикландро ба замин афтонида шикаст медиҳанд. ҳамзат ӯро сахт шикаст медиҳад, гуфтааст Ковингтон. бояд қайд кард ки муҳориба байни Ҳамзат Чимаев ва Шон Стрикланд рӯзи 9 май дар турнири UFC 328 ба нақша гирифта шудааст ва муҳорибаи унвонӣ дар вазни миёна мешавад. дар ҳамин ҷо дӯстон, навори мо ба анҷом мерасад. фикру ақидаҳоятонро нависед, ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.